ассалому алайкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. ҷузъиёти қатли се тоҷики 20 сол қабл рух дода буд маълум шуд. дар содир кардани ин ҷиноят посбони яке аз дайр-монастирҳои минтақаи Урали миёна Сергиус Силуан муттаҳам мешавад. тавре маълум шуд, Сергиус ҷинояткори фирорӣ Андрей Владимирович Храмов соли таваллудаш 1974 будааст. аксҳои ҳайратангез ва ҷузъиёти кушторо телеграм-канали Оперсила нашр кард. соли 1999 Силуан, Осипов, Кузнецов, Храмов, ки он вақтҳо ба роҳзанӣ машғул буд, ҳамроҳ бо ду шариконаш қарор кард, ки се савдогари тоҷикро дар Екатеринбург ғорат кунанд. роҳиби оянда бо тапонча мусаллаҳ ва худро корманди шӯъбаи кофтукови ҷиноӣ муаррифӣ карда ба манзили ҷабрдидагон ворид шуда таҳти таҳдиди куштор мекунад. тоҷикон аз тарсончакҳо набуданд ва кӯшиш карданд, ки муқовимат нишон диҳанд, аммо ғоратгарон дар посух оташ кушоданд. қурбонёни маҷрӯҳро баста хонаро кофтуков намуданд, менависад Оперсила. пас аз ёфтани 4000 рубл Кузнецов ҳар сеи онҳоро аз сарашон парондааст. ҳоло аз рӯи тафтишоти ин ҷиноят дар дайрҳо кофтуковҳо идома доранд. дар Хабаровск маҷлиси фаъолони ҷамъиятӣ баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои мутобиқсозии иҷтимоӣ ва фарҳангии муҳоҷирон дар қаламрави вилоят баррасӣ шуданд. мизи мудаввар намояндагони миллатҳои мухталиферо, ки дар он ҷо зиндагӣ мекунанд, мақомоти шаҳр ва вилоят, хадамоти муҳоҷират ва олимон демографҳоро гирд овард. масъалаҳои мутобиқсозии иҷтимоӣ ва фарҳангии муҳоҷирон бояд дар ҳама сатҳҳои ҳукумат баррасӣ шаванд. аксар вақт корфармоён бо навкорон ба қадри кофӣ муносибат намекунанд. онҳо макони зист надоранд, наметавонанд сабти муваққатӣ кунанд, овардааст дафтари матбуоти маъмурияти Хабаровск. дар ҷараёни мулоқот иштирокчиён ба хулосае омаданд, ки агар санади меъёрии ҳуқуқӣ дар сатҳи федералӣ вуҷуд дошта бошад, танзими ин масъалаҳо осонтар хоҳад буд. дар сатҳи маҳаллӣ тасмим гирифта шуд, ки як гурӯҳи корӣ таъсис дода шавад, ки бо мутобиқсозии муҳоҷирон машғул шавад. як муҳоҷири 26 сола, ки дар куштори як оилаи иборат аз 4 нафар гумонбар дониста мешавад, барои пурсиш ба раёсати тафтишотии кумитаи тафтишотии Федератсияи Русия дар вилояти Нижний Новгород оварда шудааст. тибқи иттилоот, дар яке аз хонаҳои деҳаи Кудмаи Нижний Новгород рӯзи 28 феврал ҷасадҳои як кӯдаки 5 сола, модар, биби ва бобои ӯ пайдо карда шуд. гумонбар қаблан аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Владимир боздошт шуд. аз гумонбар ҳамчун Шарофиддин Амиров ном мегиранд. аз рӯи баъзе маълумотҳо Амиров дар хонаи фавтидагон кор мекардаасту напардохтани музди меҳнаташ сабаби сарзадани ин фоҷиа гардидааст. қайд карда мешавад, ки пас аз муноқишаи навбатӣ Амиров ин пиронсолро ба корд куштааст. сипас ӯ Елена Михайловаи 42 соларо бо корд захмӣ кард ва сипас писари 5 солаи ӯро буғӣ кардааст. ҳамчунин риа новости хабар медиҳад, ки вобаста ба ин қазия 2 нафари дигар дастгир шуданд. чанде қабл пулис аз боздошти 2 гумонбари дигар хабар дода буд. 2 гумонбари дигар дар қатли як оила дар вилояти Нижний Новгород боздошт шуданд. дар ин бора риа новости хабар медиҳад. дар маҷмӯъ дар ҳоли ҳозир 4 боздошт шуда барои даст доштан дар ин ҷиноят санҷида мешаванд. дар Санкт-Петербург ташхиси тиббии ройгон барои фарзандони муҳоҷирон ба роҳ монда шуд. ин лоиҳа аз ҷониби фонди хайриявии амали башардӯстона, якҷоя бо дармонгоҳи хайриявӣ ва инчунин маркази табобати чашмӣ Визион ташкил шудааст. муҳоҷирон аз чунин намуди хизматрасониҳо метавонанд истифода намоянд. педиатр, машваратҳо оид ба масъалаҳои солимии кӯдакон, табиби чашм, машварат оид ба бемориҳои узви биноӣ, таъин кардани айнак ва додани айнак дар ҳолати мавҷуд будан, рӯйхат ба ҷарроҳӣ, муайян кардани ҷараёни табобат, дерматолог, машварат оид ба бемориҳои пӯст, духтури лор, машварат дар бораи бемориҳои гӯш, гулӯ, бинӣ. ин маркази тиббӣ дар суроғаи хиёбони Каменоостровский, хонаи 63 ҷойгир аст.
аз сафари ҳайратангези 6 шаҳрванди ӯзбекистону 2 шаҳрванди қирғизистон ба Русия ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон Валентина Чупик дар фейсбук қисса кард. чанде пеш ин нафарон марзи Беларусияву Русияро ғайриқонунӣ убур мекунанд, аммо ба фарқ аз дигар муҳоҷирон сафари худро дар YouTube мустақиман пахш мекунанд. дар ҷараёни пахши мустақим онҳо гуфтанд ки дар убури марз мушкилие несту дигарон низ метавонанд ба онҳо пайравӣ намоянд. вале дертар маълум мешавад ки пахши мустақимро кормандони хадамоти амнияти Русия низ тамошо доранд ва ин пахши мустақим ба онҳо ончунон писанд омад ки ба ситораҳои YouTube даст нарасониданд, балки интизор шуданд ки онҳо марзи Русияро убур намоянд. дертар ин гурӯҳ ва 2 гурӯҳи дигар ки ба ин ютубчиён пайравӣ намуданд боздошт шуданд, навиштааст Чупик. ин нафарон навори худро аз YouTube пок карданд, вале порчаи хурде боқӣ мондааст ки ҳамчун маводи парвандаи ҷиноятӣ истифода мешавад. вечерни ведомости матлаберо рӯи чоп овард ки дар он сухан аз шикояти муҳоҷирони тоҷик дар ин минтақа меравад. онҳо ба идораи ин нашрия дар масоили бозгашти шаҳрвандони тоҷикистон ба воситаи рейсҳои чартерӣ шикоят бурдаанд. дар ин мавод номи Беҳрӯз Холиқов, намояндаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар округи федералии Урал зикр шудааст. гуфта мешавад ки муҳоҷирон чиптаҳоро танҳо аз авиакассаи Азия Транс 24 ки ба манучеҳ Розиқови зодаи Тоҷикистон ки бо Холиқов иртибот доштааст харидорӣ мекарданд. аммо дар ин авиакасса барои чиптаҳо 44 000 рубл талаб мекарданд, дар ҳоле ки арзиши аслии онҳо 39 000 рубл мебошад. аз сабабе ки муҳоҷирон дигар ягон роҳи бозгашт надоштанд, ноило чиптаҳоро ба ин нархи гарон харидорӣ менамуданд. инчунин нашрия менависад ки муҳоҷирон маҷбур буданд ташхиси тиббиро аз COVID-19 танҳо дар як маркази тиббӣ гузаранд ки бо онҳо Беҳрӯз Холиқов муносибати хуб доштааст. аммо дар ин марказ барои ташхис 2000 рубли ситонида мешудааст ва ин дар ҳоле будааст ки арзиши ин хизматрасонӣ дар дигар марказҳои тиббӣ 1440 рублро ташкил медодааст. дар суҳбат бо радиои Муҳоҷир роҳбари ҷамъияти тоҷикони Екатеринбург Дидор Мастибеги Мошурбекова гуфт ки аз чопи ин матлаб огаҳ аст, аммо далелҳои дар ин мавод овардашударо тасдиқ накард. дар вақти пандемия ман дар Тоҷикистон будам, нисбати нархи чиптаҳо огаҳӣ надорам. ба ҷамъияти мо касе нисбати чунин ҳолатҳо шикоят накардааст. дар ҳақиқат Беҳрӯз аз зиёд шудани шаҳодатномаҳои қалбакии COVID-19 нигаронӣ мекард ва ба муҳоҷирон маслиҳат медод ки ташхиси тиббиро дар маркази расмии тиббӣ гузаранд. инчунин мо бо манучеҳ Розиқов ҳам суҳбат шудем. аз рӯи гуфтаҳои ин нафар ширкати Азия Транс 24 аз соли 2017 барҳам хӯрдааст ва ҳоло ӯ ҳамчун соҳибкори инфиродӣ фаъолият дорад. манучеҳ фурӯши чиптаҳоро бо нархи гарон дар давраи пандемия аз тарафи авиакассааш умуман рад кард. мо танҳо ҷои кориро ба намояндагони Сомон Эйр ки аз Москав меомаданд иҷора медодему умуман дар фурӯши чиптаҳо даст надоштем. шурӯъ аз 16 ноябри соли гузашта баъди барҳам хӯрдани рӯйхатҳо ва баровардани фурӯши чиптаҳо ба ин рейсҳои чартерӣ дар фурӯши озод чипта мефурӯшем, гуфт ӯ. радиои Муҳоҷир ин қазияро пайгирӣ мекунад. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои Муҳоҷир. моро дар сомонаву расонаҳо пайгирӣ кунед. шунавандагони азиз, тансиятиву хонаводии шумо орзуи ҳамешагии мост.